салом бинанда ва хонандаи ҳамешагии рӯзномаи ҷавонони тоҷикистон. Гулафшон Каримова ҳастам, навбадори имрӯзаи барномаи шарҳи нишастҳои матбуотӣ аз рӯзномаи ҷавонони тоҷикистон, ки шуморо бо нишастҳои имрӯза баргузор гашта ошно месозам. Давоми нимсолаи якуми соли 2023 аз ҷониби Кумитаи давлатии идораи замин ва геодезии ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти он дар маҳал 7803 ҳолати вайронкунии қонунгузории замин ошкор гардидааст. Дар ин бора Ориф Ҳоҷазода, раиси Кумитаи давлатии идораи замин ва геодезии ҷумҳурии Тоҷикистон зимни нишасти матбуотӣ ин ниҳод маълумот дод. Ҳамчунин қайд карда шуд, ки ҳангоми гузаронидани корҳои назоратӣ ду қарори ғайриқонунӣ қабул намудаи раиси ноҳияи Ёвон вобаста ба замин ошкор гардидааст. Дар соли таҳсили 2022-2023 аз рӯи зинаи докторантура донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати Тоҷикистонро ҳамагӣ 3 нафар хатм намудааст. Сабаби теъдоди ками хонандагони ин зинаи таҳсилро ректори донишкадаи мазкур дар ҷалби магистрантон ба хизмати ҳарбӣ маънӣ дод кард. Дар баробари ин мушкилӣ дар нишаст аз теъдоди ками довталабони имсола ба ин боргоҳи ҳунар гуфта шуд, ки теъдоди умумии онҳо ҳамагӣ 35% нақшаро ташкил медиҳад. Дар идома ректор ба саволи рӯзноманигорон ҷиҳати кам будани майли ҷавонон ба соҳаи санъат чунин иброз намуд. Сабаби камтар таваҷҷӯҳ кардани довталабон ба соҳаи фарҳанг яке ин аст, ки дар ин саб масалан ҳавасмандии ҷавонон камтар ба назар мерасад. Масалан ине ки ҳамин хатмондагони донишкада вақте ки баъди хатм маҷлис ба зарава карда ба онҳоро хат дидем, на ҳама онҳо мехоҳанд ки ба зодгоҳашон раванд, чунки дар ҷазояшон дар масоили фарҳангие ки онҳоро ба кор қабул мекунанд, чунки бисёр вақт ҷойҳо банд аст, ва касое ки ҳатто мардоноти соҳаи фарҳанг санадаро ки пештар банд карданд, ё банд аст. Дигаре ки маоше ки мегиранд ниҳоят кам ҳама аст. Масалан бораи як нафар касе ки дар донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ба номи Саид Муъмин Раҳимов дар ин нимсолаи таҳсили сипаришуда аз имзои 5 шартномаи ҳамкорӣ бо муассисаҳои олии хориҷи кишвар гуфтанд. Шодӣ Сафаров, ректори донишкадаи мазкур, зимни нишасти матбуотӣ таъкид кард, ки бо баланд гардидани эътибори байналмилалии донишкада солҳои охир таваҷҷӯҳи довталабон аз хориҷи кишвар зиёд гардида, айни замон зиёда аз 200 нафар шаҳрвандони кишварҳои хориҷӣ дар зинаи бакалавр таҳсил менамоянд ва бо мақсади бештар ҷалб намудани шаҳрвандони хориҷӣ дар донишкада гурӯҳҳои забони таҳсилашон русӣ ташкил карда шудааст. Дар суди олии иқтисодии кишвар аз 1592 парвандаи иқтисодӣ баррасӣ гардида гуфтанд, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 211 адад кам мебошад. Бо баровардани ҳаллома 810 парванда қатъ карда шуда, 144 ариза бебаррасӣ мондааст. Қабули 7 ариза рад шуда, 1 парванда аз рӯи тобеият ва 255 арзу дархост барои ба талаботи қонунгузории мурофиавӣ ҷавобгӯй набуданашон баргардонида шуданд. Давоми 6 моҳаи аввали соли ҷорӣ дар кишвар 489 корхонаи нави саноатӣ ва 2400 ҷойи нави корӣ таъсис дода шудааст. Дар ин бора имрӯз 7 август Шералӣ Кабир, вазири саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии Тоҷикистон зимни нишасти хабарӣ иттилоъ дод. Ба гуфтаи вазир, дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон 6 корхона бо 40 ҷойи корӣ, дар вилояти Суғд 162 корхона бо 1072 ҷойи корӣ, дар вилояти Хатлон 83 корхона бо 455 ҷойи корӣ, дар ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ 97 корхона бо 265 ҷойи корӣ ва дар шаҳри Душанбе бошад 141 корхона бо 568 ҷойи корӣ ба истифода дода шудаанд. Ин буд шарҳи нишастҳои матбуотӣ барои имрӯз. Хайр.